ҷасади Саттор Каримов, маъруф ба Махсуми Саттор, ки дар як ошӯби шаби гузашта дар зиндони кирпични воқеъ дар шаҳри Ваҳдат кушта шуд, баъд аз зуҳри 20 май ба пайвандонаш дар шаҳри Душанбе расонида шуд. яке аз пайвандони марҳум Махсуми Саттор дар суҳбати бидуни навор ба озодӣ гуфт, зимни шиносоии ҷасад дар бадани ӯ пайи захми кордро диданд ва ба назар мерасад ин захмҳо сабаби марги ӯ шудааст. Маросими видоъ бо Махсуми Саттор дар манзили зисташ дар кӯчаи Абай маҳаллаи маъруф бо Якум Советский баргузор шуд. Дар маросими видоъ теъдоди зиёди наздикону пайвандон ва ҳамсояву ёру дӯстон ширкат доштанд. Тартибот дар маросими ҷанозаро мақомоти интизомӣ назорат мекарданд. намози ҷанозаи марҳум Махсуми Саттор дар кӯчаи назди манзили зисташ бо ширкати теъдоди бузурги намозгузорон баргузор шуд. ҳамсояҳо дар таърифи шахсияти Махсуми Саттор аз ҳарфҳои нек ёдовар шуданд. Падари ман дута сағира нигоҳ карданд. Дута сағира нигоҳ кардан, худашон аз хонашон тӯй карда буровардан, фақат ёрдам мекардан, хубӣ мекардан. Ами мегӯям камбағал бошад одам, ҳамсоя буроварда ягон ёрдам мекардан. Хуб будан, ҷудо хуб будан одам. Саттор Каримов узви баландпояи ҳизби мамнӯи наҳзати исломии Тоҷикистон соли 2015 боздошт ва барои ҳамдастӣ дар табаддулоти Ҳоҷи Ҳалим 26 сол зиндон шуд. ҳизби мамнӯи наҳзати исломии Тоҷикистон ин иттиҳомро сохта медонад. Абдураҳими Саттор, писари Саттор Каримов, мегӯяд, бо модараш бори охир рӯзи 9 апрели соли равон бо падараш дар зиндон вохӯрд. Вай гуфт, падараш дар суҳбат аз баҳс бо пайравони гурӯҳҳое дар дохили зиндон ёд карда буд.